санаи 22 феврал соати 14 дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ консерти хайриявӣ бо иштироки ситораҳои эстрадаи тоҷик Искандар Қаландаров, Ильёс Очилов, Рустам Азимӣ, Домолоҷон Юсупов, Супидини Раҷабзод, Парвиз Сидиқов, Низомҷон Азимов баргузор мегардад. маблағи ҷамъшуда барои таъмири хона ва базми оиладоршавии Мирбобоев Хуршед равона мегардад. Келин кадам ва камакаками ёрдам кунӣ то ман ва дастгирӣ кун то манам ин дунё ҳеч кимам намомадам. Падару модарам буда ёрдам мекардам ва нест ҳозир худам медарам худам мебиромам хе писарам 27 мебирад. Тамос 92 718 24 00